яке аз намудҳои палави машҳур ки дар бухораи шариф пухта мешавад оши софӣ мебошад ки бо виҷагиҳои хоси худ аз дигар намуд палавҳо фарқ мекунад. ин бухороча миллии таоме, ин оши софе, ин диетский ошқазон язва ба холестерин ба анамтине сӯрмишкара мегирад. ин парва мепазад фақат. ин мисқазон ба мешед. ин мисқазон ин дахто амир давраш ба мондаги чизи. ҳамба ин бухороба миллии таом шуда мондаги. ина фарқаш калон. аз амин то остуна фарқаш аст. вай Самарқанда ош ба жард мешед гӯшт. ин ба гӯшта как шӯрба барин меҷӯшонед, ҳамеш варён намешед. баъд парва мепазад ош. ин парва мепазад. вай ба якум рӯғана тедагар, ин ба ош тах шудан баъд рӯғана метиҳанд. ош тах мешед, баъд рӯғана гарм кара аболиш метиҳанд. масалан ҳамин деги шумо чанд кило биринҷ мебарад? ин ба 85 кило биринҷ мебарад. 85 кило биринҷ, 85 кило гӯшт, 20 кило ош маиз мӯред, нӯхат 8 кило мӯред, ишқилиб 100 кило сабзи мӯред, рӯған 25 кило рӯған мӯред, 8 кило зиғир рӯған мӯред. ина тартибаш ҳамтин парва мепазад ин ош. аввал чӣ мепазад? аввал гӯшта отдельно дег ба меҷӯшонед, худи шӯрба барен. пиёз метиҳед, кафкаша гитан, баъд ҳама чиза тах мекунеду, баъд ин бо оба меанзед, оба меҷӯшонед. 1 соат намак оба биринҷа таркара мемонед отдельно. отдельно таркара мондан баъд 7 об мешед. 7 об шудан ин буйроя болеш намегиред. баъд ин оба намак об мекунеду, баъд биринҷа андохта мекобед, ним пухкара бо буйроба мегиред. буйроба. баъд шӯрба мондаги аст ки бульон. бульон бан яқти меанзед, 4 тек сабзи метиҳед, баъд гӯшто ячинда мебуред, пухтаги гӯшта, шӯрбаи гӯшта. баъд сабзи мекунед, баъд маиз, нахӯд, бо сабзи, бо маиз, нахӯд қават мекунеду, баъд биринҷа вай мекунед, буғма меонед, дамба. дамба мондед ки пар буромад ки биринҷа хӯрда мебинед. биринҷ тах шуд ки рӯғана доғ кара, баъд аболеш метиҳед. аслан оши софӣ кадом вақт пухта мешавад? ин ҳамин моя табдироба, туёба, наҳор ошоба. масалан оши наҳор дар Бухоро барои чанд кас пухта мешавад? хоҳиш ки 2000 та, хоҳиш ки 5000 та. ина фарқаш не. мана имрӯз оши наҳор аст. шумо чанд кило? анако 700 та одам ба тах кераги мо, 2 та дег ба. пеш аз оши наҳор меҳмонҳо гулоб менӯшанд то иштиҳоро орад ва таомро хуб ҳазм намояд.
آن خسروس افسون که یوسف داشت دانستم آی نازنین